салом алейкум. Ман гап мезанам канали Ройгон Авиа бисёриё тамошо мекунем. Бисёриё ай каса Ройгон Авиа билет гирифтагин. Номи ман Қурбонали, ай номи ширкати Хуҷанд Транссервис ва канали Ройгон Авиа. Ҳамаи шуморо ба рӯзи Иди Қурбон табрик мегӯм. Худо соғ саломат ба пеши падару модар, фарзандоро, оилаотон равен расен ва бениҳоят зиёд видео да ман гап мезанам бо шумо да мерасонам ки нафарое ки бе документен омадагин роҳи сафед шумо да фақат эҳтиромона хоҳиш мекунам ки халал нарасонен одамое ки документ доранд. Барои рейсе ки пеш ай ин рейс рафта буд, бачаҳое ки тамошо мекунанд бахшиш мепурсам ба хотире ки пеш ай ид буд бисёри мардум мехостанд ки пеш ай ид бирасанд ва автобус 60 нафар ҷо дошт. 87 нафар рафт. 87 нафар автобуса рафт. Ба ҷо намекунем ин чизора ростам рафтан, одамои калонсолам буд. Ҳамаи ҳаму ягонташ маҷбурӣ нарафта буд. Баъзеҳо айраи дур омада буданд, бе билет ҷо надоштанд. Мо кӯшиш кардем, посредникоро гирифтем, бировардем ки мардум бисёртар ки фреб хӯрд, мо овардем кассара прямо ҳамин автовокзали Котельники. Мебиёен ай ҳамиҷа мехарен, мешинен мерен. Бениҳоят зиёд ҷалбо буд ки пла мегзаронанд, посредникон нестанд хучон, мебиёянд дар инҷа разбор беҷо мемонанд, ҷанг шид ҳамиҷа. Ба ҳамин хотир рӯз то рӯз кӯшиш мекунем ки ҳамин хели мушкилиёро бартараф бигардонем. Ва бачаҳои ёш бо як бори дига мегӯм ки бениҳоят зиёд ҷалбо мешавад ай тарафи модаро, апо, хоҳаро, спиртное раҳда нанӯшем. Автобус шумо вақте сафар дорен, ин техника ҳай. Бениҳоят зиёд ҷалбо мешавад ки мисол якдигарша ҳурмати эҳтиром намекунанд. Дар границаҳо сумкаҳоро бениҳоят зиёд мерасонем. Ба хотири ид ки буд, ман дар билетҳои бисёриё 30 кило навистагим без платна. Ба хотире ки может падарка гирифтем 25 кило, ба кадом хотир 25 кило менависам дар билетҳо? ба хотире ки шумо дар граница хитон азоб накашед. Дар ҳар як граница бояд шумо ҳар як инсон, нафарое ки якум бор рафтестен, ҳар як границада ҳар як одам сумкаша мегира, лента мегзарад. Ҳар як границае ки давлат ба давлат шумо мегзарен, ҳар як таможнида ҳар як одам сумкаи худша мегира. Эҳтиромона хоҳиш кӯдакҳои майда, падар модаро, одамои калонсола, хоҳар апора, ҳар як худам якум бигзарам гуфта накунед. ҳурмат эҳтиром кунен, якдигара дастгирӣ кунен. Дидесте ки як одами мусафед, як одами калон зурш намераса ҳам сумкаша бардора. Ҳеҷ чӣ намешавад ки як даст айбаре сумкаи ҳамо гириву дастгирӣ кунӣ, ёрдам кунӣ. Шояд рӯзеш мешавад ки бо шуморо як каси дига ёрдам мекунад. Ба ҳамин хотир одамои калонсоле ки автобус қати сафар кардагин солҳои пеш, медонен шароитҳои автобуса, азоби автобуса. Ягонтаи шумо ранги манвори боварӣ дорум ки ай зиндагӣ хуштона муҳоҷир шидагӣ нестем. Ҳамаи мо шумо ай сабаби зиндагӣ ба хотири хуб гардондани зиндагимон мебием кор кунем. Ба ҳамин хотир бо чӣ хеле ки мерем ба ватан, шуто бия ҳамин хеле якдигара ҳурмати эҳтиром кунем, то ки дар як ҷо якдигара дидем бо салому алейк бошем. Ва ҳамун нафарое ки якум бор сафар кардестем, бачаҳои ёш, ин дар рейси пештараф будан бачаҳое ки мумкин шумо бизнесмен бошен, мумкин шумо сарватманд бошен ва ба хотири билет самолёт ки қимата эконом мекунен мерен. Автобус мо махсусан барои одамои камбизоат кардем ки шароитшон бираса, то ки раванд ва ҳамун маблағеро ки меҳнат кардаган, азоб кашидаган, кор кардаган наброра, натиям бо ҳамун пули коркардагишонаву баран бо зиндагишона камтар хубтар бигардонанд. бениҳоят комментариҳои зиёд мешавад ки самолёт қати равем. Бале, кадомое ки шароит дорен, самолёт беҳтарин аст. 4 соат пас шумо мешин дар Тоҷикистон. Авиакассарам дорем. Ай любой авиакассае ки шумо мебинед, ай тамоми авиакассаҳо арзон кардем. Но 25-30 хитон пеш ай ид дидем ки чӣ хел билети самолёт хест. Ва мо кӯшиш кардем ки автобусҳо ба нархи дастрас, то ки шумо равен ида қати падару модаро, фарзандо гузаронен. Алкогол нанӯшен. Як. Дуюми дига нос, сигарет, халал нарасонен якдигар да мусор ки кардем бародаро, пакет да гирен мусоротона. Мусоротона пакет да гирен,
остановкаҳои махсус ҳастае ки ман мекунам. Олимов Музаффар раста Олимов рӯи сафеда. Валиев Дилшод рӯи сафед. Олимов Юсуфҷон Раҳмонов Нуралӣ кия мо Раҳматов Имомалӣ ки бу Ёров Зайниддин Сарҳадова Хушрӯмо регистратсия вай аппарат додӣ. Зиёева Парвина Валиева Шаҳло Баротов Ҳокимҷон Мирзо Шоҳзода Баҳромҷон Ғаффоров Боймаҳмад Тағоев Обид Муминзода Саймуҳаммад Сайдалиев Абдувалӣ Наҷбуддинова Меҳрангез Раҳимов Ҷовидон Зуҳуров Абдуманон Бобоева Гуландом Ахмедов Файзалӣ акое ки калонсолаем бародарое ки менӯшанд нигоҳ кунед халал нарасонанд кӯдакода модарода агар ман бо мегум нафарое ки менӯшанд модаро жалб кардан мефуроранд да граница хафа нашавед. Рӯи сафед иди қурбон омаду дар Макка ҳаҷҷи акбар аст. иди қурбон омаду дар Макка ҳаҷҷи акбар аст. дӯстонро табрик намудан суннати пайғамбар аст. муборак муборак эй бародар иди қурбон. худо ризқи туро созад фаровон. бар пайкари олам вуҷуди ҷон омад. сад шукри худо ки имтиҳон ба поён омад. аз лутфи худованди халил аррахмон як иди бузург ба номи қурбон омад. бароятон хушиҳои рӯзгор дастурхони пур аз нозу неъмат ва файзу баракатро таманно дорам. иди қурбон омаду дар Макка ҳаҷҷи акбар аст. иди қурбон омаду дар Макка ҳаҷҷи акбар аст. дӯстонро табрик намудан суннати пайғамбар аст. муборак муборак эй бародар иди қурбон. худо ризқи туро созад фаровон. бар пайкари олам вуҷуди ҷон омад. сад шукри худо ки имтиҳон ба поён омад.